гузаронидани машқи мукаммал ва санҷиши ҳолати омодагии зернизомҳои ягонаи ҳудудӣ дар ноҳияи Рашт асосан ҷиҳати иҷрои қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мудофиаи гражданӣ ва ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуд аз ҳолатҳои фавқулоддаи хусусияти тиббӣ ва техногенӣ дар асоси нақшаи чорабиниҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. мақсад аз баргузории машқи мукаммали ҳудудии низомии ягонаро масъулон пеш аз ҳама омодабошии ҳайати роҳбарикунанда ва нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи гражданӣ ва баландбардоштани маҳорату малакаи иштирокчиён ҷиҳати пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолати фавқулодда маънидод карданд. омодагии мақомоти идораи мудофиаи гражданӣ ҳамаи ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, хадамотҳо, зернизомҳо ва ташкилоту муассисаҳо яке аз шартҳои асосии машқи зернизомии ҳудудӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулоддаро дар бар мегирифт ки то кадом андоза иштирокчиён ба ин чорабинӣ омода мебошанд. аз рӯи нақшаи ситод дар соҳили дарёи Сорбоғ ва роҳи мошингарди байни ҷамоати деҳоти ба номи Боқӣ Раҳимзода техникаҳои гуногун тамға сафарбар гардида оқибатҳои офати табииро бартараф намуданд то маҷрои дарё ба ҳолати пештара оварда шавад ки ба хоҷагии халқ ягон хисорот нарасонида ҳаракати мӯътадили нақлиёт байни маҳалҳои аҳолинишин пурра таъмин карда шавад. баъдан дар назди бинои муассисаи таълимӣ бо садои бонги хатар ҳолати омодабошии омӯзгорону хонандагон дар сурати рух додани ҳолати фавқулодда санҷида шуд. дар ин машқи мукаммал кормандони хадамоти алоқа, тартиботи ҷамъиятӣ, тиббию санитарӣ, нақлиёт, муҳандисӣ, ҳифзи ҳайвонот, энергетика, оташнишонӣ ва дигар ташкилотҳо вазифаҳои ба зимма доштаашонро сари вақт иҷро намуда ба зарардидагони оқибатҳои офати табиӣ кӯмаки аввалиндараҷаи худро расониданд. дар рафти машқ ҳолати омодагии мақомоти идораи мудофиаи гражданӣ ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, хадамот ва ташкилоту муассисаҳоро санҷида баҳогузорӣ намуданд. барои иштироки фаъолона ва омодагии ҳамаҷониба дар гузаронидани машқ ва нишондоди беҳтарин намояндагони як қатор хадамотҳо бо ифтихорнома қадрдонӣ шуданд.